ва аз ҷониби дигар шейхҳо ҷине ки дар бадани ӯ буд ба сухан гуфтан шурӯъ кард. Ман дар баҳр будам, ин занро дидам ва ба ман писанд омад. баъдан ман туфли ӯро гирифтам ва дар ӯ сеҳр кардам, то ки ба ӯ ворид шуда. Амада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бародаро, касе ки барномаҳои пешинаи ҳамин видеоро тамошо кардагӣ нестай, қисмҳои пешинаша ҳатман тамошо кунен. Баъд ин қисмша барои он хотире ки ин давоми барномае. Мумкин ки шумо аз ин барнома нафаҳмед ки гап дар бораи чӣ рафтестай, то аввалоша тамошо кардагӣ набошен. ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан, чун ҳар вақта ссилкае ки дар комментарияи видео закритив кардага, ин барои шахсое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди ҷангвор бозингаро пул кор кунанд. Ба ссилка будро ин регистратсия кунем, бинем ба наздики ки бой дора, ки ҷанг дора, ва фаромӯш накунед дар вақти полин регистратсия кардантон промокоди канала истифода барен ки ин промокод ба шумо имконият метад то ки то 6000 рубла бонус ба даст биёрен. Ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи шудагиаст. имрӯз мо гӯш мекунем як ҳолата ки бори дигар ҳам хотиррасон мекунад ба мо дар бораи муҳим будани муҳофизат. дар саҳиҳи Муслим як ҳадис аст дар бораи оне ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт: шахсе ки дар ягон ҷо таваққуф мекунад ва мега аъузу би калиматиллаҳи тааммат мин шарри ма халақ, ба он шахс ягон чиз осеб расонида наметавонад то вақте ки ӯ ин ҷои худша тарк намекунад. ин ҳадис ҳадиси кӯтоҳае, лекин ба ӯ ҳама чизҳои даркорӣ барои шахсе ки мехоҳад худша ҳифз кунад ҳаст. имоми Ал-Куртубӣ гуфт: ӯ ҳамавақт худша ҳифз мекард бо ҳамин намуд зикр ва навистагӣ буд ки ӯ ҳамавақт ин дуоро мехонд. ин калимаҳо аъузу би калиматиллаҳи тааммати мин шарри ма халақ, дар давомашо гуфт. як вақт ба ӯ каждум неш мезанад ва ёд овард ки аз хондани ин дуо фаромӯш кардагиай. дар назди мо ҳолат аст, ҳолати як зан. ӯ ба пляжи баҳрӣ меравад ба назди шавҳараш ва пеш аз ин мо нақл мекунем ки бо ин зан чӣ буд. ин зан як бемории хун дошт. ӯ ба беморхонаҳо мерафт, лекин табибон ба ӯ ҳеҷ кӯмак карда наметонистанд. анализҳо фарқ мекарданд. чизи бо тромботситҳо, рӯзи дигар беморхона, рӯзи дигар беморхонаи дигар мегуфт дараҷаи гемоглобин баланд аст ё ин ки паст аст. як ҳолати номуайян буд. ҳар як беморхона диагнози гуногуни худша мемонд. баъди шавҳари ӯ муроҷиат мекунад ба шахсоне ки мехонанд. ӯ ба назди як шайх меравад, ба дигараш, ба назди шахси дигари мехондагӣ, ба назди дигараш. баъди ҳамаи муроҷиатҳо ба назди шайхҳо ин ба ҳамсари ӯ таъсир мекунад, ба намуди ҳар гуна приступҳо. лекин то ҳол ягон кас маълум карда натонист ки бо ӯ чӣ рух метавад. баъзеҳо фикр мекарданд ки ин ягон чизи қадима аст, ба монанди чашмрасӣ ё ин ки дигар чизҳо. лекин ба ин зан таъсир мерасонд танҳо як гурӯҳи оятҳо дар бораи баҳр ва дар бораи оятҳои ҷинҳои баҳрӣ. дар байни дияволҳо буд ҳамун гуноҳҳое ки барои ӯ шино мекарданд ё ин ки дар ҳолати омехта шудани баҳрҳо. ҳангоми хондани ин оятҳо ӯ ба замин афтида хеле ҳам ғайриёдӣ чарх мезад. баъди пурсиш аз шавҳари ӯ гуфт ки як ҳолат дар ёди ӯ зад, чизе ки пеш аз ҳама ин ҳолат бо ӯ рух додагӣ буд. чӣ гуна ҳама кор оғоз шуд. ӯ гуфт: як вақт мо ба баҳр рафтем барои истироҳат кардан бо ҳамсармон. дар як ҷо нишаста суҳбат мекардем, дар канори мо ҳеҷ кас набуд. баъди оне ки мо нишастем ва хостем ки ба хона рафтан омода шавем, ҳамсарам хест то ки пойафзолша пӯша, лекин ӯ тавонист ки танҳо як пари пойафзолша биёва, ӯ халос пари дуюмша ёфта наметонист. ва ман гуфтам: ҳангоми аз мошин фаромадан мумкин ки тӯра фаромӯш карда бошӣ. ӯ гуфт: не, мо кофтем дуруни мошина, кофтем бернора. ман ба мошин пеш ҳаракат кардам, баъдан ба қафо ҳаракат кардам. баъдан ман ба хулосае омадам ки гурба и пойафзола гирифта ба куҷои бурдагиае. чӣ қадаре ки мо пойафзоли ӯра накофтем, лекин бенатиҷа буд, мо ӯра наёфтем. ба лави раҳ поён фаромада дар ӯ ҷо ҳам ӯра наёфтем.
аз кофтан монда шуда бепояфзол ба хона баргаштем. ва дар рӯзи дуюм ҳангоме ки ҳамсари ман хоб буд, ногаҳонӣ дод зад, ки дар натиҷа аз хоб бедор шуд. ман аз ӯ пурсон шидам ки чӣ рух дод? мумкине ки ягон чизи хуб боша. ӯ ҷавоб дод: ман ҳис кардам ки чизеро ба таги почаи ман халондан, дар ҳамун пое ки ба наздикӣ мо пояфзолша гум карда будем. ва баъди ҳамин ҳолат оғоз мешава пай дар ҳам аломатҳои ҳар гуна беморӣ ва рафтани мо ба ҳар гуна беморхонаҳои гуногун. ва баъди табобати дарозмуддат аз ҷониби ман ва аз ҷониби дигар шейхҳо, ҷине ки дар бадани ӯ буд ба сухан гуфтан шурӯъ кард. ман дар баҳр будам, ин зана дидам ва ба ман писанд омад. баъдан ман туфли ӯро гирифтам ва дар ӯ сеҳр кардам, то ки ба ӯ ворид шуда, баъдан ба ӯ осеб расонам, то ки дар натиҷа дар бемористон бистарӣ шава. мақсади ҳамаи корҳо ба хотири оне ки ӯ аз ман шава, барои оне ки ман ба ӯ ошиқам. баъдан ман пурсидам: азизану шавҳар, вақте ки шумо ҳардутон ҳамун рӯз нишастагӣ буден, ҳамин дуо ё ин ки дигар дуоҳоро хонден, шумо гуфтен: аъузу би калимати илаҳи тааммати мин шарри ма халақ. ин чӣ қадар вақта мегирад бародаро? якчанд сония. зан ҷавоб дод: не, мо дар бораи ин гуна чизҳо хабар надорем ва намедонем ки ира муҳимае гуфтан. шумо ба як ҳадиси хеле ҳам бузург диққат битен. як вақт ман вохӯрдум бо яке аз шейхҳо. дар ҳолатҳои оддӣ одамо хоҳиш мекунанд ки ӯро бубахшен, то ки ӯ вақт надоранд. ва ӯ рӯз ман гуфтам: во мехирем дар як ҷои махсус, ҳатто агар ки мо маҷбур шем ӯ рӯз дар замин бишинем. ва дар байни роҳмон ҷора муайян кардем. мо се кас будем. ман як қолинча овардам, то ки дар замин бигузорем. ва гуфтам: шейх, бугӯ аъузу би калимати илаҳи тааммати мин шаррил махолиқ. ӯ хандид, яъне ки чӣ? ман бо шумо гуфтам ки ҳатто ман ира мехонам дар баъзе ҷойҳои ҷамъиятӣ. мо намедонем ки чӣ кор метавона рух буда. ва ҳатто хондани ин дуо ба мо ягон зарарам намерасонад ку. ва ҳангоме ки мо ин қолинчара ба замин мепартофтем, ман дидам ки ӯ чизеро ба пош ҷиқид ва гуфт: аъузу биллаҳ. ман пурсидам: дар уҷа чӣ ай шейх? ӯ гуфт: як гами хел ба монанди каждум. мо ӯро паланга мегем, хеле ҳам заҳрнокай. агар ки ӯ ба даст неш бизана ва ӯро баъдан табобат накунӣ, метавонанд даста бубаранд. дар даст гангрена мешава ки агар ҳеҷ кор накунӣ, ин гангрена калон шидан мегирад ба тамоми бадан. ман гуфтам: хайр чӣ? ӯ гуфт: бале бародар, субҳоналлоҳ. ман гуфтам: чӣ қадар мард занҳоро метавонад осеб расона ҳамин гуна ҳолатҳо? ё ин ки чизе аз сеҳрҳо, барои он хотире ки ҳастай сеҳрҳои ҷин. мешава ҳолатҳое ки як шахса сеҳр мекунанд ва шахси дигар ба ҳамун ҷое мегзарад ки дар уҷа сеҳр кардагиянд. бале, ба ин шахси гузашта сеҳр осеб расонида наметавонад, лекин ба ӯ осеб мерасона ҳамун ҷине ки вобаста ба ҳамин сеҳрай. яъне ки дӯстони ман, чӣ бояд кард? худтонро ба хондани ҳамин дуо омахта кунед. аъузу би калимати илаҳи тааммати мин шарри ма халиқ. дар ҳар як ҷое ки одам қарор мегирад, ба хости худованд агар ки ӯ ҳамин дуоро бихона, ба ӯ ягон чиз осеб расонида наметавонад, то вақте ки ӯ ин ҷоро тарк намекунад. ва дар охир гуфтанем ки Аллоҳи бузург, ту ягона худо ҳастӣ ва аз ту хоҳиш дорам ки ҳамаи моро бубахшӣ. дар амони худо бошед.